همین ضرر اساسیش میدونم که به ششهای آدم خیلی ضرر میرسونه. نوس با معده انسان ضرر میارد. سیگارت باشد برای راههای نفس کشی. ما میتونیم که در نتیجه سیگار کشیدن حوزهای نفس کشی ما مثال آسیب میبینن. тамоку ба одамизод зарари вайра мерасонад ки саломатӣ якам баъд ами бадани изми одамизода тамоку заралиша беҳад мерасонад. тамоку ба ҳаёти инсон зарар дорад. одамони ҳозирина бисёр вақт тамокуро барои як гӯё ба зеб бидан барои як зеб бидан ашон мекашанд, вале аз намедонанд ки дар оянда ин ба саломатиашон зарари калон дорад. аз ҷавонони ҳозира хоҳишмандам ки агар ки бихоҳанд ки тани саҳат тани солим умри дароз дошта бошанд ҳамин тамокуро умуман истеъмол накунанд. якамш ки ҳамин саломатида бисёр ҳамин кӯдако ай ҳамин ёшиш беназорати падар модар боша ё беақлии худшон боша ҳамин тамоккаширо сар мекунад, баъд иқовқата ӯро партофта наметавонад. зарари тамоку барои инсон ба зарарҳои шуш, касалиҳои меъда, шуш мерасонад. аз тамоми ҳамин коргароҳӣ хоҳиш мекунем ки бояд тамокуро чӣ накунанд, нафурӯшанд, бояд манъ кунанд. дар бисёр чиҳо нависагиянд ки тамоку бар зидди ҳамин касалиҳо оварда мерасонад, не ки ҳамин чизро мефурӯшанд, мардум медонанду не ки мефурӯшанд. тамоку пеш аз ҳама ба саломатии инсон зарар дорад, махсусан одамро ба касалии шуш оварда мерасонад. гуфтанам ки зарари тамоку ба саломатии инсон, аввал хусус ба саломатии инсон зарар дорад, яъне ба оварда ба касали беморӣ расонида мешавад. аз хоҳишмандам ки ҳамин тамокуро истеъмол накунанд. ман акнун истеъмол намекунам ягон таашро, вале калонсоноро бисёр мебинам ки ино чӣ мекунанд, истеъмол мекунанд. вале аз ман фарзандони ман аз ман пинҳонӣ. не мо на нос на сигарет ёра вообще истеъмол намекунем. мо ҳеҷ чизо фақат дур. ман худам медонам чи аз фоида чи аз зарар, аз ҳамин сабаб истифода намекунам. не истифода намекунам. не худам на спиртной, ҳамин тамоку, сигарет тамоман истифода намебарам. худ ман тамокуро истеъмол намекунам.